Мақомоти интизомии Тоҷикистон 27 нафарро бо гумони узвият дар созмони Ихвон-ул-муслимин дастгир кардаанд. Чанд манбаъ дар мақомоти интизомӣ имрӯз ба Радиои Озодӣ гуфтанд, як шабакаи аъзои ин созмони мамнуъ дар кишварро ошкор кардаанд ва ин афрод дар як ҳафтаи ахир боздошт шуданд. теъдоди аз ин афрод дар вилояти Суғд, Хатлон ва шаҳри Душанбе дастгир гардиданд. Дар байни онҳо устодони донишгоҳҳо ва раиси яке аз ҷамоатҳо низ будааст. созмони Ихвон-ул-муслимин аз соли 2006 дар Тоҷикистон чун созмони афродӣ ва мамнуъ эълон шудааст.